Алейкум, бародаро ва апо. Имрӯза закази мо духи Кирки Тезверан Терези кати мантадро Жосмус як заказ кардан, тарафи Германия мерава, апай Шаҳло. Дӯстони азиз, тавре ки мо гуфтем, аз Тоҷикистон ба Олмон ба мо духи расид, яъне парфюмерия аз Аромат Секрет ТЖ. Ба фикрам, додарак Шаҳром ном доштанд. Марҳамат, дӯстои азиз, ба Инстаграм дароен. Духиёра сари вақт ба мо додаракҳо, яке ба интиқоли бор аз Олмон ба Душанбе, аз Душанбе ба Олмон машғуланд, фиристоданд ва ин додарак анаи духиёра ба мо фиристод. Тавре мебинед, ози буша мебинем, буш чӣ хелае. Тавре ки ин додарак гуфт, агар буш стойкий боша, боз заказ мекунем. Ташаккур, додари азиз Шаҳром. Дӯстони азиз, тавре ки мо аз Инстаграм Аромат Секрет ТЖ аз як додарак мо парфюмерия, яъне атр заказ кардем, атрои Дубай, истеҳсоли Дубай, аз худи Душанбе ба Олмон омад. Ози мебинем, ку чӣ хелае. Опа, ози буша бинам, мегум тона. Ози бо и қахшрӯ кардианша, вообще супер, ва супер. Дӯстои азиз, буш бисёр хушрӯ. Бо мебинем, ки чӣ қадар стойкий меша. Бо шумода видео мекунем, бо мо бошед.